Салом алейкум подписчико. Яъне подписчикои Данғарасти. Имрӯз ноҳияи Данғара деҳаи Итарқа, яъне ҳозир деҳаи Каромат шидагия бачаҳо. Ин ҳам мактаба, ноҷа тофтестай мактаб я 500 метр поёнда. Як хонаи фурӯши срочни. Ин ҳамин хона срочни фурӯшиай. Ин раҳш полни шемир рехтагиай. 4 дар хонаи. Ин ҳамин дарвозааш, заборуш срочни фурӯшӣ, нархш 290 000 сомон бо муомила мешавад. Ҳама чизш буд шидагия бачаҳо. Ина дурунша мебинем. Бачаҳо дурунуш ина айда дур омадем. Ин ҳамин хона фурӯшиай. Десен хонада. Мега дурунш полни ремонтш буд шидагия мега хаями ойлаш сёмка накимега гам намекинем. Полни худиш ракам Москвада. Ина десен. Чоз дар хонаи бачаҳо. Полни стяжка шидагия ина. И параша хуни пухни ҳама чӣ доштай. Ин ҳамин хона фурӯшӣ. Десен ин ҳам 290 000 бо муомила мешавад. Успед кинем бачаҳо, хеле нарх ҳозир нестай. Дурунш мега полни буд шидагия. Чиз шарошхати мефурӯшем ина кондитсионер дора. Ин хонаи калонай. Бачаҳо десен ина. Деҳаи Итарқа шабр иҷада бад об барои об чӣ кадай. Ҳавз кадай барои об. Десен бачаҳо. Ам болои ҳавзай. Успед кадаги успед кадем. Номерои соҳибша дар рӯи экран мемонем бачаҳо. Ина дарвозаи калонш медрои ин ҳамин хонай. Оилаш мега дурунша сёмка нака ана як кор кадесай. Ремонт полни буд шидагия бачаҳо. Ин ҳамин анҷомхона қушуни подвал дора бачаҳо. Нади десен. Якам Москвада. Занг бизан успед кадаги ина хеле 290 000 нестай ҳозир ягон ҷода. Бо муомила мешавад. Мактаб ҳастай, больница ҳастай, самг лаунж на я чира аҳамият додум. Мегафон 4G конкретно кор кадесай бачаҳо. Успед кинем бачаҳо. Чо гуфтаги мактаби намия. Мактабиш айдаму сёмка кадаги хона я 500 метр поёнда. Дун районда я 7 километр 6 километр ам хеле ина раҳш.